салом дӯстон, мо оғоз мекунем дар мавриди трансферҳои тобистоние ки анҷом шуданд ва буданд футболбозони сершуморе ки дастҳои худро иваз карданд ва мо бо маром дар мавриди ҳар як трансфери гузаштагӣ хоҳем гуфт. Ва нахуст шурӯъ мекунем. Эрик Баи аз МЮ бепул ба Бешикташ рафт. Шартномаи бозигари манчестерӣ бо туркон ба муҳлати 1 сол буда аз барои дифоъгари 29-сола як замон ба Вильяреал 30 миллион евро пардохта шуд. баъди анҷоми иҷора дар Марсел бошад аз собиқ бозигари 30 миллиона бар ивази катта раҳмат халос шуданд. Галатасараи Туркия бошад харидории бозигаре шуд ки британиё қасдан аз Тоттенхем ба Спартак ҷавоб надоданд. Ин ҳам дифоъгар Давинсон Санчес аст ки бар ивази 9.5 миллион евро ба сафи қаҳрамонони Туркия пайваст. Колумбиявӣ шартномаи 4 сола дошта ҳар мавсим 3.2 миллион евро ба даст хоҳад овард. Галатасарай аз Тоттенхем боз Тангин Домбелеро ба иҷора гирифт. ҳамчунин Атлетико Мадрид Яник Ферейра Караскаро ба Алшабоби Саудӣ гусел кард. Аз ин савдо бозигари белгиявӣ шартномаи 3 сола гирифта дастаи мадридӣ бошад 15 миллион евро ба каф кард. Мадридӣ бо виқор ва нафари дастoni Реал бошад баъди оне ки ба ҳамаи пулдорони арабу турк ҷавоби қотиёнаи не гуфт. 18 сол пас ба хизмати дастаи дерин баргашт ва исбот кард ки бо чунин синни сол ҳам дар топ чемпионат аврупоӣ метавон маскан гирифт. равшантар кунем, Серхио Рамос 37 сола то охири мавсим бозигари Севилия шуд. ин ҳам нафарест ки соли 2005 аз Севилия ба Реал гузариш карда буд ва ҳамагӣ дар Еврофутбол аз дасташ памперс пӯш шуда буд. бозигари дигари собиқи Реал ки ба Севилия пайваст Мариана мебошад. Мариана Диаси 30 сола ахиран баъди 6 соли аз ҳисоби дӯст чариданҳо дар Реал бепул роҳи Искоро пеш гирифт ва шартномааш бо Андалусиё аз Севилия то соли 2024 аст. Хуан Мата бошад баъди қаҳрамоншавӣ дар Туркия бо Галатасарой ба чемпионати Ҷопон рафт ва он ҷо тими собиқи Иньестаро интихоб кард. собиқ бозигари МЮ ва Челси ки айни ҳол 35 сол дорад дар Висел Коби рақами 64-умро интихоб кард. ПСЖ ҳам дид ки Ҷорҷиньо Вейналдум дар Париж оши ҳалолро надид. барои дастрасӣ ба хушбахтии пешин ӯро бар ивази 8 миллион евро назди ҳамдастагони собиқаш гусел кард. Вейналдум ба Ал-Иттифоқ рафт то бо бозигарони собиқи Ливерпул ба муҳлати 3 сол ҳамроҳ шавад. мавсими қаблӣ бошад собиқ шогирди бовҳои Клоп дар иҷора дар Рома буд. Алекс Ивоби аз Эвертон ба Фулхем омад. бозгашти дигар бораи бозигари 27 сола ба Лондон бо арзиши 22 миллион фунт стерлинг амалӣ шуд ва бояд ки бозигар арзандаи пули масрафшудагӣ бошад. дигарон агар натиҷа нишон медиҳанд, Почтино то ҳол гардероб тоза мекунад. Диего Марейрои 19 сола ба Лион фиристода шуду Башир Хамфриси 20 сола баъди тамдидкунии шартнома ба муҳлати 4 сол баҳри касби таҷриба ба Свонси Сити рафт. бо таҷрибадорон бошад Почтино чӣ мекунад то ба ҳол маълум нест. Милан бошад дифоъгари 26 солаи сенегалияш Фоде Бало-Туреро ба иҷора ба Фулхем равон кард. бо вуҷуди ин Фулхем Миланиро бо анҷоми иҷора харидорӣ карда наметавонад. дастбарори 20 солаи Реал Алваро Фернандес ки бозигари МЮ аст дар Премер-лигаи Англия ягон бозӣ накарда буд ва боз ба дастаи Ла Лига рафт. ин навбат ба иҷора ба Гранада. инҳо буданд 11 гузаришҳои трансфери тобистоние ки аллакай анҷом шуданд ва дар мавриди гузаришҳои дигар баъдан хоҳем гуфт. хайр.